боз як моҷарои додани манзил барои як оилаи серфарзанди тоҷикистонӣ дар Русия доғ шуд. Ин дафъа сухан аз сокини шаҳри Долгопруднии вилояти Москав меравад. Пас аз он ки ба зани тоҷики шаҳрванди Русия барои харидани манзил пул доданд, сокинони маҳаллӣ ба саҳифаҳои раҳбари Кумитаи тафтишоти Русия дар шабакаҳои иҷтимоӣ даҳҳо муроҷиат фиристоданд. Кумитаи тафтишотӣ фавран ба масъала вокуниш ва дар ин бора хабарнома нашр кардааст. Дар он омадааст сарфи назар аз он ки сокинони маҳаллӣ барои дастрасӣ ба манзил дар навбати тӯлонӣ истоданд, қарор қабул карда шудааст ки барои гирифтани хона ба модари серфарзанд аз Тоҷикистон ҳамчун пардохти яквақтаи иҷтимоӣ маблағи калон ҷудо карда шавад. Гуфта мешавад зан бо падари фарзандонаш ақди никоҳи расмӣ надорад. Шикоятбарон инро қаллобӣ мешуморанд, зеро ба гуфтаи онҳо дар сурати соҳиби моликат будани мард оила ҳуқуқи гирифтани имтиёзҳоро надорад. ба ин оилаи тоҷикон аввалин шуда таваҷҷӯҳро муаллифони канали миллатгароён бо номи русскии юристӣ ва ё ҳуқуқшиносони рус ҷалб карданд. Чанд ҳафта пеш намояндагони ин ҷунбиш навишта буданд ки мақомот ба як зани шаҳрванди Русия ки аз Тоҷикистон аст шаҳодатномаеро бо маблағи тақрибан 4 миллион рубл тақдим карданд. Ин гурӯҳи ҳуқуқдонҳои миллатгаро ки худро зед адвокатҳо меномад, иддао дорад ки вай қасдан номи падари фарзандонашро дар ҳуҷҷатҳо зикр накардааст то барои дарёфти имтиёз барои хариди манзил ҳақ пайдо кунад. ҳарчанд барои тақвияти ин ҳарфҳо ҳуқуқшиносони Русия ягон далел наоварданд. ҳамин гуна як ҳолати дигар дар вилояти Москав дар ҳафтаи гузашта бо ҳабси модари 7 фарзанд анҷом ёфт. Ба тахмина самад ва маъмурияти митиши барои дастрасӣ ба манзил шаҳодатномаи додани 24 миллион рубл кӯмакпулиро супорида буданд. Ба дунболи эътирози чанд сиёсатмадор ва гурӯҳҳои миллатгаро, раиси Кумитаи тафтишотии Русия Александр Бастрикин амр дод ки қазияи тақдими хонаи ин оилаи серфарзанди тоҷик дар шаҳри Митиши санҷида шавад. охири ҳафтаи гузашта ин зани ҳомиладорро бо иттиҳоми қаллобӣ ба боздоштгоҳ бурданд. Кумитаи тафтишот гуфт ки гумонбаршуда даромади шавҳарашро кам нишон дода, инчунин аз дафтарчаи хона иқтибоси нодуруст пешниҳод кардааст. вайро то 10 соли зиндон ва ҷарима интизор аст. Кумитаи тафтишоти Митиша дар хабарномааш гуфтааст, дар доираи тафтишот кофтукҳо ва пурсишҳо анҷом шуда, ҳуҷҷатҳо ва телефонҳои мобилии гаронбаҳо мусодира гарданд ки вазъи камдаромад ва ниёзмандии оиларо зери суол мебарад. дар вокуниш ба чунин ҳолат бархи ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон машварат медиҳанд ки шаҳрвандони Тоҷикистон ва дигар кишварҳои Осиёи марказӣ ҳадди аксар талош кунанд аз сафар ва зиндагӣ дар Русия худдорӣ намоянд.